имрӯзҳо ба ҳар куҷои ноҳияи Данғара равед, мардумро саргарми кор дар меёбед. Ҳама пайи ободонианд. Ободонии мактабу роҳу деҳаи худ. Зеро медонанд ки ободии ватан аз ободии кӯчаву рӯстои хеш сар мешавад. Соҳибкорони сарбаланди ноҳия дар партави сиёсати ояндасози асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми саъю кӯшиши худро барои таъмини рушди босуботи иқтисодию иҷтимоӣ, вусъати корҳои созандагию бунёдкорӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва беҳтар намудани сатҳи некуаҳволии мардум равона кардааст. Баҳри истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳудуди ноҳия беш аз 220 иншоот бунёд ва таъмиру таҷдид мешавад. Зимни сафари хидматӣ ба ноҳияи Данғара бо бунёди муассисаҳои таълимӣ дар як қатор деҳаҳо шинос шудем. Баъд аз мулоқоту суҳбат бо роҳбарияти ноҳия роҳ пеш гирифтем ба деҳаи Алиҷони деҳоти Пушинг, ки дар домани кӯҳ ҷой гирифтааст. Дар деҳа айни ҳол сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 идома дорад. Аз оғози сохтмони муассиса 3 моҳ сипарӣ нашуда бошад ҳам аллакай корҳо дар 2 ошонаи бино ба охир расидаанд. мувофиқи лоиҳа муассиса аз 2 ошона иборат буда дорои 27 синфхонаи таълимӣ, толори варзишӣ, маҷлисгоҳ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. Масоҳати зери иншоот 2365 метри мураббаъ буда он аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бунёд мегардад. дар назар аст ки мактаби замонавӣ моҳи сентябри соли равон, яъне дар муҳлати ҳамагӣ 9 моҳ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирад. муассисаи мазкур барои 800 хонанда дар як бас пешбинӣ шудааст. дар доираи корҳои ободонӣ то имрӯз гирду атрофи бино ба масофаи беш аз 300 метр панҷарабандӣ гардида, ҳамзамон бо дарахтони ороишӣ ва ҳамешасабз оро ёфтааст. чашм мафтуни ҳама сарсабзиҳои гирду атроф роҳ пеш гирифтем ҷониби деҳаи Булёни боло. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 деҳаи Булёни боло низ корҳои сохтмонӣ идома дошта, бинои нав аз рӯи тарҳ шабеҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 деҳаи Алиҷон аст. дар зарфи ҳамагӣ як моҳ аллакай сохтмони ошонаи якум ба итмом расидааст. дар суҳбатҳое ки доштем аз ҷавонмардони ободгар изҳори сипос мекарданд, зеро наздикону пайвандони онҳо аз норасоии ҷойи нишаст танқисӣ доштанду таъмини мактабачаҳо бо шароити зарурии таълим аз мушкилиҳои асосии деҳа ба шумор мерафт. акнун бо ёрии муассисаи нав мушкилӣ ба пуррагӣ роҳи ҳалли худро меёбад. баъди дидани ин манзара тариқи роҳе ки навсозиаш идома дорад ба деҳаи Навобод рафтем. мушоҳидаҳоямон дар деҳаи Навобод низ ҳамсон ба деҳаҳои боло зикр буд. сохтмони мактаб дар авҷу аҳли деҳа аз ин ҳама ободӣ фараҳманд. вақте ба деҳаи Булёни поён расидем, аллакай шом фаро мерасид. бо вуҷуди ин кор дар маҳалли сохтмони бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 дар ҷӯш буд. аксари коргаронро сокинони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. собирзода Суҳроб, директори муассиса, ин ҳама ободиро аз баракати сиёсати хиратмандонаи сарвари маорифпарвари кишвар арзёбӣ карда иброз дошт, ки бунёди мактаби нав барои беҳтар намудани шароити таҳсил заминаи мусоид фароҳам меорад. бинои қаблии муассиса ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ намуда дар даврони шӯравӣ бунёд шуда буд. ҳоло дар сохтмони бинои муассиса зиёда аз 50 нафар сокинони маҳаллӣ ба ҷои кор таъминанд ва онҳо кӯшиш менамоянд ки корҳои сохтмониро босифат ва дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонанд, гуфт ӯ. миннатдории аҳли омӯзгорони муайсаро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. вобаста ба сиёсати маорифпарвонаи ӯ мебошад ки чунин муассисаҳои замонавӣ барои мо омӯзгорон ва хонандагони мо сохта дода мешавад. фараҳафзост ки дар баробари сохтмони мактаб ҷавонмардони ватандӯст ва соҳибкорони сарбаланди ноҳия ба таъмиру навсозии роҳҳои маҳаллӣ низ машғуланд. тавре иттилоъ гирифтем солиёни зиёд равои сокинони деҳаҳои Ҳусейншайх, Лоларух, Булёни боло, Навобод, Зулул ва Хуррамзамини ноҳия бо сабаби вайрону валангор будани роҳҳо мушкил буд. соҳибкорони дастбахайри ноҳия барои рафъи ин мушкил низ камари ҳиммат бастанд. дарозии роҳи мошингарде ки бояд навсозӣ гардад беш аз 18 километрро ташкил дода корҳо аз деҳаи Ҳусейншайх оғоз ёфтаанд ва роҳ то деҳаи Хуррамзамини деҳоти ба номи Исмат Шариф таъмир мешавад. сохтмончиён нақша доранд ки корро бо сифати баланд дар муҳлати пешбинишуда ба анҷом расонанд. лоиҳаи навсозии роҳи мошингари Ҳусейншайх то деҳаи Хуррамзамин ки аз ҳудуди 6 деҳа мегузарад, аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии иншоoti нақлиётӣ тарҳрезӣ гардида, дар доираи он бунёди 12 пули мошингузар дар болои дарёҳои Силгузар ва зиёда аз 30 иншооти ёрирасони роҳ аз ҷумла силпартоҳо, қубурҳои обгузар, беш аз 4 километр ҷӯйбори оҳану бетонии роҳҳои пиёдагард, гулгаштҳо ва иншооти равшаннамоии канори роҳ дар маҳаллаҳои аҳолинишин ба нақша гирифта шудааст. шоистаи таъкид аст ки аз соли 2021 дар доираи нақша чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ танҳо бо дастгирии ҷавонмардони ватандӯсти ноҳияи Данғара бе ҷалби маблағ бюҷетӣ 150 километр роҳи ҳудуди маҳаллаҳои аҳолинишин мумфарш ва зиёда аз 300 километр роҳи дигар сангфарш гардид ва ин раванд ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар дигар шаҳраку деҳоти ноҳия вусъат дорад. бале вақте ҳама аз як гиребон сар мебарорем ва даст ба дасти ҳамем, ба рӯзҳои аз ин ҳам беҳтар хоҳем расид. намунаи ин якдилии сокинони деҳоти зархези Данғара аст.